ассалому алайкум бинандагони гиромии барномаи футболи осиё. Инак имрӯз бозиҳои даври дуввуми чемпионати осиёи ба футбол байни наврасони то 17 сола дар Таиланд ба анҷом мерасанд. Барномаи имрӯзаи мо ба ин мавзӯъ бахшида хоҳад шуд. Дастаи мунтахаби Тоҷикистон ки дар гурӯҳи эси бозиҳо якҷоя бо дастаҳои мунтахаби Арабистони Саудӣ, Австралия ва Чин ҳунарнамоӣ дорад, дар вухӯрӣ аввалин бо мунтахаби Чин натиҷаи баробариро бар ҷой гузошта бо ҳисоби 1-1 вухӯриро анҷом дод. ҳарчанд имкониятҳои зиёди голзанӣ вуҷуд доштанд. мунтахаби Тоҷикистон дар вухӯрии дуввум бо дастаи қудратманди Осиё Арабистони Саудӣ ҳам бозии хубе ба миён гузошт ва аҳёнан имконияти хуби голзаниро ҳам ба вуҷуд овард. Аммо мураббиёни Арабистони Саудӣ лаҳзаи бозии моро хуб омӯхта буданд ва дар нимаи дуввум ба ғалабаи худ қодир шуданд. баъди бохт аз дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ барои ба даври дигар баромадани дастаи мунтахаби Тоҷикистон имкониятҳо маҳдуд шуданд. танҳо ғалаба бар Австралия метавонад Тоҷикистонро ба даври бозиҳои 4-1 ниҳоӣ барад. ҳоло имкон дорем бо Бобо Холмуродзода ки бо ҳайати дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон дар Таиланд ҳузур доранд ба чанд саволи худ ҷавоб гирем. Бобо салом ва мебинам ки таъбатон он қадар болида нест. дастаи мунтахаби Тоҷикистон аз Арабистони Саудӣ мағлуб шуд ва пурсидани будам ки дар бозӣ бо дастаи мунтахаби Чин ки ин қадар имкониятҳои фаровони ғалабаоварро доштем, натавонистем тӯбро ба самар расонем, аммо фурсатҳо аз даст рафтанд. чаро ин тавр шуд? дуруд ба шумо, дуруд ба тамоми бинандаҳои азизи шабакаи варзиш. воқеан ҳам бозие ки мо тамошо кардем ва дидем баъд аз бозӣ бо дастаи Чин, ин рақобат бо Арабистони Саудӣ, мо албатта интизор доштем ки бозӣ сахту сангин сипарӣ мешавад, зеро аслан худи Арабистони Саудӣ аз тимҳои пурқувват ном бурда мешуд. гузашта аз ин онҳо бидуни мушкилӣ тавонистанд дар даври аввал Австралияро бо ҳисоби 2-0 шикаст диҳанд ва бо таҳлил ва баррасиҳое ки мураббиён дар дарсҳои назария ба футболбозон доштанд, ҷойҳои заъфи дастаи Арабистони Саудиро гуфтанд ба бачаҳо ва онҳо ҳам омодагӣ хеле хуб дида буданд ва хуб он буд ки футболбозон қабл аз бозӣ бовар доштанд ки мо ҳатман дар ин бозӣ ғалаба мекунем ва метавонем натиҷаи хуб ба даст оварем. вале мушкилии асосӣ чӣ тавре ки худи Раҳматулло Фузайлов баъд аз бозӣ ибрози андеша кард, ин истифода набурдани вазъиятҳои голзанӣ, ҳамон истилоҳи маъмуле ки дар футбол ҳаст, агар гол назани ҳатман ба дарвозаи ту гол мезананд. ин чиз дар бозӣ муқобили Арабистони Саудӣ баръало эҳсос шуд. шумо дидед ки чӣ гуна Масруд Ғафуров дар давоми қисми аввали рақобат ду фурсати хуби голзанӣ, яъне имкониятҳои 100% 1-1-ро истифода бурда натавонист. ин то як андоза на танҳо қаҳру ғазаби сармураббӣ, балки тамоми футболдонро ҳам бештар кард ва албатта дар футбол на ҳама имкониятҳо гол мешаванд, аммо дар муқобили Арабистони Саудӣ дастае ки даъвогар аст ва намедонист дар қисми аввал муқобили тими мо чӣ гуна бозӣ кунад, истифода набурдани ин гуна фурсатҳо ман намедонам, шояд ин то як андоза нодуруст ҳам ҳаст, аммо то як андоза мушкилоти дигар ҳам ин аст ки аслан майдонҳои футболи Таиланд куллан фарқ мекунанд, махсусан майдонҳое ки барои бозиҳо омода шудааст ва сабаби асосӣ рости гап бозигарон аслан бо кӯшишҳо ва ғайратҳое ки муқобили Арабистони Саудӣ анҷом доданд, аслан ин ҳамон гӯем ки ангезаи онҳо буд, яъне онҳо ангеза доштанд ки ҳатман худро нишон медиҳанд ва муваффақ мешаванд. вале дар қисми дуюм мо дидем ки тағйиротҳое ки аз ҷониби сармураббии даста анҷом шуд як андоза он қадар ба рафти бозӣ таъсири хуб расонида натавонист ва аслан ин то як андоза тавонист таъсири бадашро расонад. худи Раҳматулло Фузайлов ҳам ибрози андеша кард ки хатогӣ ман буд ки хеле барвақт якбора бозингаронро иваз кардам ва ӯ бовар дошт ки ҳатман ин бозингарон кӯмак мекунанд, аммо мутаассифона баъзе бозингароне ки аз захира ба майдон омаданд натавонистанд боварии сармураббиро ба худ бештар намоянд. агар мураббӣ чунин гуфт, шумо онро чӣ гуна дарёфтед ва назари шахсии шумо чӣ гуна аст? аслан ба андешаҳои сармураббӣ комилан розӣ шудан мумкин аст, зеро воқеан ҳам
агар дар ҳайат 11 бозингари асосӣ бошад, мутаассифона мо 11 бозингаре ки онҳоро иваз кунанд ин гуна бозингар надорем. ва албатта суолҳо дар мавриди он ки чаро дар курсии эҳтиётӣ дар баробари 11 бозигари асосии футболбози бо таҷриба нест, ин бисёр як мавзӯи доманадор аст, як мавзӯи дурудароз аст ки таҳлил мебояд. вале дар асл бо иқтидоре ки тим дорад бояд мо ба бозии мебандем ки муқобили Австралия як ғалабаи комилеро ба даст орем ва имконияти баромаданро ба марҳилаи плей-оффи мусобиқа бештар кунем, чунки ҳоло шонс аз даст нарафтааст. дар сурати пирӯзӣ ва ҳатто натиҷаи мусовии Арабистони Саудию чин ё ғалабаи Арабистони Саудӣ имконияти моро ба даври дигар бештар хоҳад кард. ҳама чиз дар даври сеюм ҳаллу фасл мешавад. ман фикр мекунам баъзе мушкилиҳо ҳам ҳастанд, аз ҷумла нофаҳмии бозингарон дар маркази майдон ва дар лаҳзаҳои охир пас надодани онҳо ки агар масалан дирӯз тасаввур кунед Мансур Ғафуров дар имконияти дуюм ба Абубакр Сулаймонов пас медод, мо ҳатман пешсаф мешудем. умуман ин чизҳо хеле зиёд мешавад ва ин проблема на танҳо дар ҳайати дастаи наврасон, ман фикр мекунам дар ҳайати ҷавонони 20 сола 23 ва тими мунтахаб ҳам зиёд дида мешавад. яъне он қадар футболбозон ба умқи бозӣ ворид намешаванд ки бояд ба нафи даста анҷом шавад. дастаи мунтахаби Австралия бар Чин бо натиҷаи 5-3 ғалаба кард. ин натиҷаи бузург аст. оё мо метавонем қудрат дорем ки бар Австралия ғалаба кунем? хуб аслан бубинед ки мо ба ин бозӣ бо ду талафоти асосӣ меравем. яке дифоъгари марказӣ Диловар Ҷамшедзода ва дигар ҳамлагари асосӣ Масрур Ғафуров ки ҳарду ҳам бинобар сабаби кортҳои зарди дуюм дар ин бозӣ иштирок карда наметавонанд. ин бисёр проблемаи калон аст. ҳарчанд худи Раҳматулло Фозайлов ибрози андеша кард ки мо 23 бозингар дорем ва ҳатман онҳоро иваз мекунем, ягон мушкилӣ нест. вале дар асл бубинед ки агар бозингароне ки аз курсии эҳтиётӣ ба майдон оянд, онҳо чандон наметавонанд хубтар бозиро пеш бибаранд ва ба назари ман ин мушкили асосӣ шуда метавонад. хуб дар мавриди майдон бошад, мутаассифона намедонам конфедератсияи футболи Осиё ба назари ман то ҳадде ки мо мехоҳем як чемпионати хубро бубинем, он қадар ин мусобиқаро дар сатҳи баланд баргузор накарда истодаст. сабаб дар чи аст? сабаб дар он аст ки аслан дар футболи муосир ба дастаҳое ки масалан дурустпас бозӣ доранд, пеш аз бозӣ майдонро медиҳанд, онҳо майдонро хуб эҳсос кунанд ва тамрин кунанд. аммо мутаассифона дар мусобиқаи қаҳрамонии Осиё конфедератсияи футболи Осиё ин чизро барои дастаҳо фароҳам наовард ва ҳатто тамринҳои пеш аз бозиро тамоми дастаҳо дар майдонҳои дигар барпо карданд. ин мушкилӣ на танҳо барои дастаи мо, балки барои дигар тимҳо ҳам пеш омада метавонад. ва ман болотар ишора кардам ки мушкили майдон ҳам он буд ки бештар майдонҳои Таиланд намнок ҳастанд ва ин ба бозингарони мо бисёр таъсири бад расонида метавонад ва шояд варзишгоҳи Раҷамангала ҳам ҳамин гуна мушкилиҳо ба миён оварда бошад. вале ин чизҳо баҳона шуда наметавонад. ягон чиз акнун дар бозии охир баҳона нест ки бозингарон набуданд ё мо натавонистем. танҳо он ҷо фикр мекунам бояд бо нанг футболбозони мо ба майдон оянд ва барои ғалаба талош кунанд. шумо ки бо даста ҳастед, бохтро аз Арабистони Саудӣ чӣ гуна қабул кардед? рӯҳияи бозигарон чӣ гуна аст? ростӣ бисёр дарднок аст. замоне ман дар назди вардишгоҳ будам ва бозингарон баъд аз рақобат бо Арабистони Саудӣ ашк мерехтанд ва ман то як андоза онҳоро дилбардориам кардам ки шонс ҳоло аз даст нарафтааст, бояд ҳатман бозӣ кард. албатта баъзе масалан мушкилиҳо боис мешавад ки футболбозоне ки ҳатман мехоҳанд ғалаба кунанд, барои онҳо бисёр аламовар ҳам ҳаст ва бисёр дарднок аст. ва бубинед ки то субҳ қариб нисфи зиёди бозингарон хоб нарафтанд. вақте субҳгоҳон бо онҳо ҳам суҳбат шудем, бисёр озурдаҳол ҳам ҳастанд. вале мураббиён ки бисёр равоншиноси хуб ҳам ҳастанд, дарҳол ҳолати бозингаронро беҳтар карданд. гуфтанд мо ҳатман бояд омодагӣ хубтар бубинем дар муқобили Австралия. ва ҳатто дар бозии аввал муқобили дастаи Чин, замоне ки бозӣ 1-1 ба анҷом расид, рӯҳияи бозингарон бисёр бад буд. гӯё натиҷаи мусовӣ онҳоро қонеъ намекард, ҳарчанд барои пирӯзӣ тайёрӣ дида буданд. вале ба ҳар сурат ин чизҳоро бояд таҳаммул кунанд футболбозон, чун футбол бурду бохт дорад. як вақт омад мекунад, як вақти дигар нест, вале дар ин сину сол онҳо умед доранд натиҷаҳои нишон бидиҳанд. ман фикр мекунам бозингарон хубтар дарк карданд. суханҳои мураббиён ҳам бисёр таъсирбахш буд барои бозингарон. ҳатман ҳам имрӯз дигоҳи мо тамрин мекунем ва ин метавонад
таъсирбахшам бошад. ташаккур бобо. мо ба дастаи мунтахаби тоҷикистон дар бозии охирин барори кор мехоҳем ва умед дорем ки мо ба орзуҳоямон хоҳем расид. барномаро идома медиҳем ва дар ин гурӯҳ дар даври навбатӣ тавре гуфтем австралия бар дастаи мунтахаби чин бо ҳисоби 5-3 ғалаба кард. дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи имрӯзаи худро ки ба бозиҳои ҷоми осиё байни наврасон бахшида шуд ба анҷом мерасонем. боқӣ сеҳатманду пирӯз бошед ва худро эҳтиёт кунед. хайр.